полиси Стокгольм пойтахти Шветсия гуфт ки дар натиҷаи ба сӯи издиҳоми мардум ҳаракат кардани мошини хурди боркаше 2 нафар кушта шуда шумори номуайяни мардум маҷрӯҳ гардидааст. ҳодиса баъд аз зуҳри 7 апрел дар як хиёбони серодами Стокгольм рух дод. Полис гуфт ки гузоришҳои тасдиқношуда дар бораи тирпаронӣ ҳам хабар медиҳад. дар изҳороти полис гуфта шуд ки онҳо ин ҳодисаро ҳамчун ҳамлаи эҳтимолии террористӣ арзёбӣ мекунанд, ҳарчанд ҳанӯз табиати ин ҳодиса барои онҳо мушаххас нест. мошини хурди борбари издиҳоми мардуми воқеъ дар як маҳаллаи серодамро пахш кард. наворҳои телевизион дуди ғализеро дар маҳалли ҳодиса намоиш доданд ва ҳамчунин дида мешавад ки аз фазо маҳалро чархболҳо назорат мекунанд. дар ҷои ҳодиса мошини зиёди полис ва ёрии тиббӣ ба назар мерасад. полис аз мардум хостааст ки дар маркази шаҳр равона накунанд. ҳанӯз ҳеҷ нафар ё гурӯҳе масъулияти ин ҳодисаро ба дӯш нагирифтааст. хадамоти вижаи Шветсия САПО ҳодисаро як ҳамла арзёбӣ кард. сухангӯи ин сохтор Нина Одермалм ба Франс пресс гуфтааст ки дар ҷои ҳодиса чанд нафар ба ҳалокат расида, шуморе ҳам маҷрӯҳ шуданд. нахуст вазири Шветсия Стефан Лофвет гуфт ки тамоми аломатҳо ба як ҳодисаи террористӣ будани ин рӯйдод ишора мекунад. дар ин охирҳо чанд ҳодисаи ҳамсони бархурди мошини террористон ба одамон дар дигар нуқоти Аврупо ба қайд гирифта шудааст ки масъулияти ҳамаи онҳоро гурӯҳи давлати исломӣ ба оҳда гирифт. дар натиҷаи як ҳодисаи шоми 22 март дар Лондон ки дар он ҳамлагари савори мошин ба издиҳоми мардум бархурд карда баъдан ба ходими полис бо корд ҳамла кардааст, 5 нафар ҷон доданд. 19 декабр дар пайи ба сӯи мардуми ширкатдори намоишгоҳи солинавӣ ҳаракат кардани мошини борбаре дар Берлин 12 нафар кушта шуд. моҳи июли соли 2016 дар Ниццаи Фаронса дар натиҷаи пахш кардани издиҳоми мардум аз ҷониби ронандаи мошине 86 нафар кушта шуд.